бунёд, таъмиру навсозӣ ва муҷаҳҳаз намудани муассисаҳои тандурустии шаҳри Исфара бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ташхису табобат, ки асосан дар замони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омадааст, рушди соҳаро таъмин кард ва барои аз байн рафтани мушкилоти солҳои қаблӣ заминаи воқеӣ гузошт. акнун ташхису табобат бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир дар муассисаҳои тиббии шаҳр сурат мегирад ва саргардонии солҳои қаблӣ, ки барои аҳолӣ хароҷоти зиёди молиявӣ ҳам дар пай дошт, куллан бартараф гардид. дар солҳои пеш таъмирталаб будани иншоот ва норасоии дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат мушкилоти асосии табибон ва дигар кормандони беморхонаи марказии шаҳри Исфара ба ҳисоб мерафт. аммо дар давоми 2-3 соли охир аксари иншооти беморхонаи марказӣ таъмиру навсозӣ карда шуд. дар ин баробар дастгоҳу таҷҳизоте ворид карда шуд, ки дар гузашта ба он ниёз бештар буд. инак дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара боз як иншооти ҳаётан муҳими соҳа, бинои шӯъбаи қабули беморон баъди навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бинои шӯъбаи қабули беморон аз ҳисоби маблағҳои суръатҳисоби махсуси беморхонаи марказӣ ва бо дастгирии соҳибкорони саховатпешаи шаҳр куллан таъмиру навсозӣ карда шуд, ки дорои дастгоҳу таҷҳизоти муосир мебошад. дар асоси дастур супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба соҳаи тандурустӣ хеле афзалияти калон медиҳанд, дар ин рӯзҳо дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара созандагӣ ва ободкориҳо бо маром идома дорад. дар доираи ободкорӣ ва созандагиҳо ба истиқболи 35-солагии ҷашни бузурги мамлакатамон дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара, шӯъбаи қабулгоҳи беморхонаи марказии шаҳри Исфара ва шӯъбаи физиотерапевтии беморхонаи марказии шаҳри Исфара пурра аз таъмири куллӣ бароварда шуда бо таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин карда шуд, ки ин барои пешрафти сифат ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии шаҳру диёти Исфара хеле мусоидати калон мекунад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин иншооти муосири тиббӣ барои фаъолияти духтурон шароити мусоид фароҳам оварда шуд ва минбаъд таҳлили беҳдоштӣ, ташхиси ултрасадоӣ, сабти барқии дил, даруннигорӣ ва ғайра дар ҳамин бино сурат мегирад ва амалӣ шудани ин тадбири муҳим имкон медиҳад, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ боз ҳам беҳтар гардад. дар шӯъбаи қабулгоҳи беморхонаи марказии Исфара ҳуҷраҳои ултрасадо, ҳуҷраи даруннигорӣ, ҳуҷраи ташхисӣ ва ҳуҷраи рентгенӣ барқарор карда шудааст, ки инҳо шабонарӯзӣ кор ва фаъолият карда истоданд. ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо кормандони шӯъбаи қабулгоҳи беморхонаи шаҳри Исфара барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасони тиббӣ ба аҳолӣ саҳм гузорем. ҳоло дар шаҳри Исфара 73 муассисаи тандурустӣ қариб ба 300 000 аҳолӣ хизмат мерасонад. бо таъмиру навсозии аксар шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ, 5 беморхонаи минтақавӣ, 4 маркази саломатии шаҳрӣ, 15 маркази саломатии деҳот, 23 бунгоҳи тиббӣ ва дигар иншооти соҳа, мушкилоти солҳои қаблӣ куллан бартараф гардид. аз ҷумла давоми солҳои охир дар ҷамоатҳои деҳотӣ Ворух, Чоркӯҳ, Сурх ва Чилгазии шаҳри Исфара бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мақомоти маҳал ва саҳми соҳибкорон беморхонаҳои минтақавӣ таъмиру навсозӣ гардида, биноҳои нав, таваллудхона ва нуқтаҳои ёрии таъҷилӣ сохта ба истифода дода шуд. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор.